ҳаматон салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Auto қарор доред. Бародаро имрӯз шуморо аз нархнои мошинбозии Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк муомаларо фаромӯш накунед. Рафтем бародаро. Ина бародаро марамат Mercedes 211 соли 2009 мотори 3.5. Ина бародаро мошина авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Марамат ҳолати балон, диск. Наво бародаро. 4 электропакет, мультиру, коробка автомат, салон кожа, люк дорад бародаро, потологош, аликантара. Ҳамаи сидени. Ина ҳолати салони қафои мошин бародаро марамат. Марамат. Нархай бошад 107,000 сом гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Срочно мошин фурӯхта мешавад бародаро. Рақами телефон барои маълумот 92 793 0013. Не бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марамат. Ина бародаро марамат BMW Тройка. Соли 2000 мотори 1.8 бензини бародаро, бензини холӣ. Марамат мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Атои балон марамат. Оти салони мошин. Коробка механика. Салоно ба фикрам лафта бародаро. Оти багажи мошин бародаро марамат. Moshi chazim sen Mercedes. Oh, baya plastik ko seçka. Документи ошико, документи ошико. О муҳиме документҳои бародаро. Нархи бошад 52000 сом гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот. Номертон ниго. Номер. Номер 218 20 05 39. Ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марамат. Ина бародаро маълумот Hyundai Grand Dior. Соли 2013 мотори 2.4 бензин бародаро, мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Марамат. Атои балон, диск, марамат. Дута гараж без ключои дасту бародаро, марамат. 4 электропакет, мультиру, коробка автомат, монитор дорад, салоно кожа бародаро, люк, панорама, ҳами сидени, сидено лифт. Ҳолати салони қафои мошин бародаро, марамат. ина бародаро нархай бошад 130,000 сом гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 918 0015. Ина бародаро, агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марамат. Ина бародаро маълумот Hyundai Avanta. Соли 2012 мотори 1.6. Газа чай бинестасме? Бензина? Заводской гази гибрид бародаро. Бензин ам даст. Марамат мошин авзор мекунем бародаро, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск марамат. 4 электропакет. Мультиру, коробка автомат, салоно кожа бародаро. Пробегаш
اوضاعی 222,000 حالت سالن قفای ماشین مرا нарх бошад бародаро 90,000 сом гуфтам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 775 55 29 ина бародаро агар махсус шуд ба ин номер занг мезанед мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародаро маълумот Mercedes C4 соли 99 мотори 1.8 мошин газ бензина газ бензин документош 100% утилизация техосмотр дора бародаро нав кариги будиям марман мошин авзор мекунем бародаро хушро нигоҳ кунед бародаро отои балон марман отои салони мошин коробкаш механика бародаро сиденош лахта пробегаш 200,000 задни камера дора бародаро قفوی موشی رفته دوکان با سودا میشد خلاص واردی یک کلاس ما یک کلاس ина бародаро нарх бошад 75,000 сом гуфтам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 92 828 54 64 92 733 37 23 ина бародаро агар махсус шуд ба ин номеро занг мезанед мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Бародаро маълумот BMW E60 лақаби хош бародаро соли 2006 мотори 2.5 бародаро бензини бародаро мошин авзор мекунем хушро нигоҳ кунед балон диск маълумот бародаро ҳолати салони мошин 4 электропакет мултирул коробка автомат салонон латта бародаро старт стоп сиденош лифт номер сидени нархаш бародаро нарх бошад 85,000 сом гуфтам мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот бародаро номери телефон 800 10 10 30 занг мезанед нархаш бародаро нарх бошад 85,000 сом гуфтам мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот бародаро номери телефон 800 10 10 30 занг мезанед